дар чунин шаби орому осуда вақте ки шаҳр дар фазои сулҳ пурфурӯзон аст ва шаҳрвандон бо хотири ҷамъ гашту гузор доранд, шояд касе фаромӯш кунад ки пушти ин ҳама оромӣ ва субот шуҷоату ҳушёрии хизматчиёни ҳарбии қувваҳои мусаллаҳи кишвар қарор дорад. соли 1991 вақте ки тоҷикистон истиқлолияти давлатӣ ба даст овард, як давраи нав дар ҳаёти миллати тоҷик оғоз гардид. истиқлолият маънои на танҳо озодӣ, балки масъулияту пуштибонии марзубум ва ташкили сохторҳои давлатӣ буд. барои ҳар як давлат бунёди қувваҳои мусаллаҳ яке аз пояҳои муҳимтарин ва асосии истиқлолият мебошад. маҳз дар он солҳои аввал вақте ки кишвар таҷрибаи мустақили давлатдорӣ меандӯхт, зарурати таъсиси як артиш ки метавонад амният, ҳифзи соҳибихтиёрӣ ва суботи давлатро таъмин кунад пеш омад ва 23 феврали соли 1993 қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон таъсис ёфт. ин рӯз оғози як роҳи пурифтихор, роҳи ташаккул, таҳкими нерӯ ва бунёди як сипари боэътимод барои миллат гардид. артиши миллӣ дар шароите таъсис ёфт ки имкониятҳо кам буданд, таҷриба ва заминаи низомии мустақил ҳанӯз ташаккул наёфта буд. вале маҳз ҳамин набудани роҳҳои осон боис гардид ки сарбозони тоҷик устувор, ҷавонмард ва дорои иродаи қавӣ ба камол расанд. вақти қабули қарор дар хусуси таъсиси қувваҳои мусаллаҳ мо на вазорати мудофиа доштем, на иншооти инфрасохторӣ, на заминаи зарурии моддию техникӣ ва на мутахассису кадрҳои касбӣ. дар дохили тоҷикистон ҳатто дар ягон ҷо иншооти низомӣ вуҷуд надошт. ягон иншоот вуҷуд надошт. дар ҷои хушку холӣ ҳатто як камони чӯбӣ ба мо мерос намонда буд. дар даврони соҳибистиқлолии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон на танҳо ба як сохтори мудофиа, балки ба як мактаби ватандӯстӣ ва садоқат табдил ёфт. имрӯз сарбозони мо бо омӯзиши муосир, бо таҷҳизотҳои замонавӣ ва бо ҳушёрии доимӣ вазифаҳои хешро иҷро менамоянд. ҳар як сарбози артиши миллӣ на танҳо як хизматчии ҳарбӣ, балки фарзанди ватан, як шахсияти ватандӯст, як постори сулҳ ва як намунаи ирода аст. қувваҳои мусаллаҳ на танҳо дар масъалаҳои мудофиавӣ, балки дар ободии кишвар, наҷоти мардум аз офатҳои табиӣ ва тарбияи насли ҷавон саҳми назаррас дорад. ҳеҷ як давлат бе артиши тавоно ва қувваҳои мусаллаҳ вуҷуд дошта наметавонад. қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон на танҳо марзи физикӣ, балки марзи тинҷиву осоиштагии кишварро муҳофизат мекунанд. имрӯз тоҷикистон яке аз кишварҳои амн ва ороми минтақа эътироф шудааст. кӯдакон бехатар ба мактаб мераванд, ҷавонон озодона таҳсил мекунанд, мардум умед ба фардо зиндагӣ доранд. аммо кам кас ба ёд меорад ки ин амнияту оромӣ ва истиқлолият худ ба худ ба даст наомадааст. дар пушти ҳар сонияи оромӣ, бедории шабона, машқҳои доимӣ, масъулият ва фидокории хизматчиёни ҳарбӣ меистад. имрӯз моро мебояд ки ин оромиро ҳифз кунем, эҳтиром кунем ва қадр намоем. маҳз хизматчиёни ҳарбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон бо садоқат ба савганди ҳарбӣ шабу рӯз дар марзҳо посбонӣ мекунад то ин сулҳ, ин субот, ин фазои соҳибистиқлолӣ пойдор бимонад.